об за пахтана сафед шуда. ин дар моҳи август бояд ба 20 август бушуфа. аз норасои об ҳамаш шукуфта. абдувалӣ ҳар рӯз ба замини кишташ меояд. пахтаи шукуфтаашро хабар мегираду шабро интизор мешавад. шаб ки фаро расид, аз пай ҷустуҷӯи об мешавад. 2 моҳ аст ки об ба заминаш намерасад ва камбудии он бештар мешавад. аз линии зонаи сеюм об мегирем, пас ахирон одамем. ба мо об намеояд. мо ҳамин обе ки як бор додем нимкола, ҳамин обро дар моҳи май додем. дигар 2 моҳ дигар об надодем. пахтаҳомон уже шукуфта. вазъияти ваҳим дар минтақа фаротар аз заминҳои абдувалӣ аст ва 10 гектар замин ба далели камбудии об бидуни кишт мондааст. дар натиҷа кишоварзон барои ҳалли мушкили худ ба ҳукумати маҳаллӣ муроҷиат кардаанд. ҳукумати ноҳияи Фархор ба кишоварзон ваъда додааст ки мушкилро ҳал мекунад. аммо 12 рӯз аст ки об ба заминҳои деҳқонон намерасад. гуфтан асос часпонен танқисӣ неста имсол, ҳечи гап неста. не ки ман ба телефон занг задам бо раиси бадхост. гуфт ҳамин ҳафта мебинем 12 рӯз сида ман ҳамон раҷда дорам ки ин ҳафта мебинем ина пахтам ба ин ҳолат расида. намедонам чикор кунам. 12,000 сум ай банк ма қарз гуфтам кардам. тамоми заминҳои пахта дар ин минтақа пажмурда ва хушк шудаанд. қитъаҳои обёришуда дорои сарсабзӣ ва рушди солим ҳастанд. пур нагуфтум ку ҳамин марда ки раис омад, ай пай қадамаш мода хела беҳбудӣ шид. ай хотири ҳамин раис мора то охири сола ов додан. алаки инсон наёмада ҳамин як бор аввали вақти ов мия ки оли пахтада ов нагирифтиян, он пахтаи моро ов додан як бор. 3 рӯз пеш ман ба муроҷиат кардам, зони 3 ва об кам меравад. Хай ман рафта худам дида омадам, ҳамин насоси 12 таъмин мекунад. рафтим дидим, хай киштукоршам, гуфтугузоршам муомилаи деҳқоно ки карда истодим, назорат карда истодим ки ҳамино сари вақт оба гиранд. хай шумо нағз медонедон гидромодул агар 1/10 бошад, мо имрӯз 1/20 мехоҳем оба гирем, нои Фархор ба. ҳамин чиз шуда истодааст, худо ба шукр, оба проблема нест. таъмини об дар ин минтақа тариқи ҷӯйборҳои бетонӣ аст ки даврони шӯравӣ бунёд шудааст. заминҳои ин минтақа бо номи уртабуз маъруф аст ва обаш ба насосҳо ҷорӣ мешавад. дар идораи беҳдошти замин гуфтанд ки аз камии қувваи барқ ин мушкил пеш омад. шиддат дар подстансияҳои қувваи барқ шиддат кам шуда буд. аз ҳамин сабаб дар ҳар як пойгоҳ обкашӣ уртабуз 1 мегем, уртабуз 4 мегем, агрегатӣ кор накард. вақтона динат ай таъмир бировардан ин хиди ба воситаи чӣ меша шабакаҳои тақсимоти барқи дар минтақаи қулоб аст, дар тавозуни ҳо аст ай подстансияҳои. ин яке аз ҳавзҳои об тақсимкунӣ аст ки деҳқонони болозикр аз он об мегиранд. тақсими обро ин 4 сарбанд ҳал мекунад. деҳқонон мегӯянд ки об баробар сар дода шавад, мушкил ҳал мешавад. аммо ба гуфтаи кишоварзон об баробар тақсим намешавад. ҳамин аст ки об то ба заминҳои поёноб намерасад. агарчи ҳукумати маҳаллӣ иддао мекунад ки ҳамаи пойгоҳҳои обкашӣ босозӣ шудаанд, камбудии об дар ин фасли гармои сол ҳамчунон идома дорад. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, Фархор.